салом алейкум дӯстони азиз. Ифторда хонаи тоҷикои хидмон меҳмонӣ омадем Истанбулда. Барои ифтор тайёрӣ дидем салат, самбуса, торт, сарма, анаи болишчакҳои ами тоҷикии хидмон, рисункҳои тоҷикии хидмон. Якҷоя шишта ифтор мекунем. Духовка моҳӣ мондиам. Дасти маслаки бо дигара якм кушоям. Моҳиям тайёр шуд. Салато қатем. Самбусара o'zi ҷо мекунем ягонҷо. Инҷа чечевичный суп, мертимек чорбасы. Ана ин духтарчаи Соибхон ширинак, машалло. Инҷа бо фотоаппарат доштаи ба худар. Як атмосфераи тоҷикона кардем дар ҷаё. Чойнӯшӣ мекунем, фақат ами пиёла намераса дар ҷа.